Салому алейкум бародаро. Ина мошиное ки заказ кардем. Иншааллоҳ ҳамин рӯз рӯзи душанбе бор мекунем шунавози ина вагоно. Ина маъруфҷон брат, ина мошини заказ кардагид. Ина брат мошин. Иншааллоҳ. Дирӯж даядата балон бо кардагем, ая балон ая бародари дигай мегирад дар уҷа. Ав чизои худаш ҳамаш дар ҷошай. Запаскаш такжда запаскашай. Ози инаира бор мекунем. Я бора дрноша камера кунам. Ина инаи OPS мебарем ози. ҳамаш ҷошдаи карочи. Иншааллоҳ ина борш мекунем дрни вагон. Аз бо мошин меша миёрем мошинора. Маъруфҷон инаи мошинат. ин мошин хати унавра мекашем. ина якта мошин. инаи насиб боша инаира бор мекунем. инаира бор мекунем. инаи 4 мошин, ҳар чораш як бародар монай. Иншааллоҳ ҳар чорша бор мекунем. ин мошино ҳамаш Тоҷикистон мераванд. ози мошинаи бор кардаги моная бинем ку. барои намихе бор мешаванд мошино. ӯ вагоно пур шидагиянд. инаи зафираи сиёҳ. калитош ина калито дар дрншай зафираи сиёҳи акаи фирӯз. инаи зафираи сери ду ключ дар дрншай. инаи лексуси акаи Саидбек. акаи Саидбек лексусот бор кардемша. акаи Саидбек торикаи камтарак бор кардемша. ирӯз душанбе. иншааллоҳ мо дуюм этаж пур шид, якум этаж мондагиай. ози 4 та зафираи 3 та зафираи кира бор мекунем, маъруфа бор мекунем. Якта Opel Astra-ши OPS бо як мошини дигай вайра 5 таи дигай неҷа бор мекунем. ина миай
вагони мо инамиай ози номери вагона сиёмка мекунам бинен инамиай бародаро вагон ки тоҷикистон рафт инами вагона мековен миёвен мошинотона мегирен мошино ҳамаш тоҷикистон мераванд бачаҳо кадом ида ки мошин дар курай ё ки мошиношон тайёранд дар Голландия Германия дар тамоми Европа переганият карда мегирем миёрем вагонда бор мекунем ҳамин номрои ватсапда группада ватсапда ё ки нависен иншааллоҳ ки кортона буд мекунем ина ОПС рафт инаира қафош ма ҳай мекунам хел вагонора бор мекунем бародаро ҳамаша сиёмка мекунем соҳибошда рӯӣ мекунем мебинам ина клитош дар ҷошай документоша споридагем тамом ина як мошинмон ду мошинмон ба сари ваёш мерем ҳар 4 мошини хитаёна ОПС Посмотри. Номер? Пин-кода последние 4. Да? 0252. Да, 0252. А первый 58. Хорошо написал? Сейчас посмотрю. Посмотри. 58. 58-94. Ай, 90. Подожди. Я напишу. 58-94. Хидмай кардам дровардимшон ухтия бачи дига. Ина ёрона буридему наки ҳози агар нағанҷа ахи панҷум мошин маҷбурем ягон туши бубурем. Надо очки. 52, 65. Я сейчас оттуда подойду, посмотрю. Ина брат мошинот бор шидан. Иншаллоҳ пагар аки мекунан мошинот. Ина ин бародар хати бор кардем мошинора. Ина миай вагони мо. Бачаҳо вагони мо ина миай. Мошинотон ки рафт. Иншаллоҳ занг мезанем мегем туна. 10 мошинай. Агар аки мекунам мошини, ё ки айн бегар аки мекунам. Вагон ра аки мекунам.